Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Бародаро, имрӯз навор кардем панҷшанбе бозори ноҳияи Калхозобод Узун, ноҳияи Балхӣ. Навор кардагем говҳои гусоладор, буқои калон, буқо барои бастан, буқачаҳо, хунуҷинои зотӣ барои молкунӣ. Моли майдаам яъдата навор кардем бародаро. Видеоро пурра тамошо кунед. касоне ки дар канал меҳмон аст, ба канал обуна шавем бародаро. барои пешрафти канал яктаи лайк. бародаро, ба наздикӣ дар бораи драбилка, яъне алафмайдакунак навор мекунем. Бисёр подписчикҳо пурсидаста, интизор шавем. иншоалло як навори хуб мекунем. Агар ҷо дастрас мекунем, чӣ хел дастрас мекунем, иншоалло як навори фоиданок мекунем барои подписчикҳо. аз шумо фақат дастгирӣ бародаро. мо наворро сар кардем, наворро пурра тамошо кунем. бародаро, ина наворро сар кардем аз панҷшанбе бозори Калхозобод Узун. буқои Швед Карпат, соф карпатора ҳавоаст. савдош сар шава бо навор мекунем. моло на омодеста оли. бозор қарибки холӣ аёли. моло омода мегира, навор мекунем. аз шумо фақат дастгирӣ. бародаро, ина гови дуюмзой, гови гусоладор. мира буқачаш конкретния сар мега 4-5 литр шир доштааст. 4 тара ҷӯшидагӣ мега. бохшуртан нигах кунем, 5 тара метр. гусолаш буқача тасара тамошо кунем. чиқад буқачаи хушрӯай. ира савдош нав сар шид бародаро. ира 11200 кард. ҳозирашта баланди баландиш 11200 баромад. ҳозирашта додагӣ нест. гусолаш буқача. чӯчош. ё шайдо имзо. исмо шайнаи гусолаш мебояд иншоалло. буқача хушрӯи барда. бародаро, якта буқаи Швед Карпати тоза савдо шудааста. соҳибаш 10000 ҷои сумгириш мега. харидор ҳозирашта ай 7000 савдоро сар кард бародаро. 7000 наметяваш. ай 7000 савдо сар шуд. бародаро, ина буқачаи ҳаро дора, бинед чӣ хел хушрӯай. ира ҳамин қаша фаҳмидем 8000 гуфтаиста будай соҳибаш. бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. $8000 муомила дора, арзон мешавад. бародаро, ина гови гусоладори Швед Карпати тоза бародаро. гови калони қадбаланд. дуюмзой будааст. гусолаш модда, мона гусолачаш оножинча. нақша бародаро 20000 мега муомила дорам. чочошо тамошо кунед, чӣ хел чочои хушрӯ дора, кушоди созай. говам ёша бародаро 20000 муомила дорам. бозор ҳозирашта нарх кардагӣ нест. бозор дуром будааст.
Şiriş tay 10 litr gufteysizlar. 10 litr bahuzur do'ramaga, akmo'magan tay 10 litr. Serona plus minus meshava. Ay xurokam bisyor chiz zavисит мекунад барои ҳамин. Ҳама ҳар хел нигоҳ мекунад. Бародаро, ин як моҳ буқаам рафта будааст. Ай буқаи сементал мондаги мега як моҳ буқа рафта будааст. Бародаро, ай 14 поён муомила дора мега харидоро, соҳибиш мега 15 ҳам муомила надора. 20000 гуфтесудаги ай. Ози бо савдоша тамошо мекунем, бо гап мезанем. Чӣ шидестай, чӣ хел шидестай. Бародаро ина гови гусоладор, гови буз баланд. Қати гусолаш буқача. Шириш чанд қай оҷи? 7 литр саҳар бега бародаро. Ана ин гусолачашай. Хайрафку. Ай гусолаш буқача. 15000 бозор кардестай бародаро. Ҳозирашта додаги нест. 15000 саҳар бега 7 литр шир гусолаш буқача. Гои калон айнеки. Сбошам я бор шу тамошо кунед. Хесозай мионай каротшам. Мионшам. Бародаро гои гусоладори зард. Ира буқачаш зур буда, ба хотири ҳамин буқачаш навор кардестем. Саҳар бега 5 та шир доштааст бародаро. Мана чочош. Чош яхел намудааст. Мана гусолаш буқача. Сезда. Ира бозор 14 мазор кардестай бародаро. Ҳозирашта додаги нест. 14 мазор кардестай бозор. Ира буқачаш зура. Бародаро гови гарантини якум гусола, гови аҳл. 13000 гуфтаи судага муомила дора гусолаш моддаи бародаро. Ширша аниқ нафаҳмидем неки ҳами шириш расчоти 4-5 тара гирифтан мегирем тақрибан. Ҳамин хӯрокиш соз боша бародаро. 13000 мега муомила дора бозор ҳами харидори зур 11000 кадай ҳози айвайда пастар пурсидестай бародаро. Саҳари бар вақт торикида 11000 кадаги. Якум гусола бо ёш. Гусолаш модача. Бародаро якта гови зур ёфтем. Гусоладора гусолаш гуноҷин гови сершир будааст. Ай 6 литр то 8 литр шир доштааст. Бо 6 моҳ буғуз бародаро. 6 моҳ буғузай ба гарантиш. Манаи гусолашай гуноҷинчаш. Салатдора буғузай. Ай гуноҷинчашай бародаро. Барои молкина қариб ки тайёр шидаги бародаро. Он гови ёшай. Чучуи гум бародаро. Май гусолаш бо 6 моҳ буғуз дашкамуш. Мана очаш буғуза. Нарша 16000 гуфта судага савдо мешавад.
bozor o'zgarishda narxi aniq nakarda است. Barodarim mana ko'y ke sahar syomka qilib bude. 12,000 savdo shud. Ira bu qachash shuru bu. Ta avvali syomka navor kadaga mira. Metonid tomosha qilib 12,000 savdo shud. Barodarim bu qachoy savdo shudagi yofte. Tutta bu qacha. Qachoy ham kalomeshidagi inshaalloh. Kapat munoz barodarim. Ay deyim şah. Har dush yak joya 9,900 somoni savdo shida است barodarim. Har dush bu qacha. 9,900. Ana isham savdo shidaga 6,000 frukt megan. 6,000 frukt است. Barodarim ina bu qacha 3 bor savdo shud. Mana bu qacha 3 bor savdo shud barodarim. Yakim savdosh 3,500 savdo shudaga. Deyim savdosh 3,650 savdo shudaga. Ne seyim savdosh 3,800 somoni savdo shud. برای مالکنی یا دهقان خریده را 3,800 دو کس 150 سومی کار کرد. این همی با قچه برادران نهی بقا سودا شده است. قچه برادرش هم زور اینه که پهمشن اهل مولی سازه معلومه 52 خریدار کده است barodarim. 52 5300 so'yish megar 5300 bitimiga bigir. Savdoy sax rafte است اینکی. savdoy sax rafte است. Ya barodarim ira savdosh puxt. Panjavdu savdo shid barodarim. Xaridor girishon narx gifta işte. Panjavdu savdo shid. 58 ta 54 megirim net. Ya barodarim unojinit baquvvat savdo shid işte. 50 son beremiz. 72 ya. 75'ten bir samon Fazor 350 kadestami unojina barodarim. So'yish mega ay 75 yak so'm namegzarim mega. Fazor 350 xaridor karda ist. Yakin imsolar bude ast. Pazardan 100 so'm diyor çekilmemiyor. Ya barodarim homojini karpata tomosha qildim. Panjini mazor narxish muomila dora. 4700 bozor karda ist. 4700 برای مولکنی homojini karpat. İşam sozadi. O buni qancha qilyapti bozor? 6000 ish ekan do'stlar. Ish kalontara isham parodash sozadi barodarim. Homojini sho'raka. Barodarim buqa baroy bastam. Buqa miyondaroz. Mushosh kalon parodni karpat. Qancha bu aka? 8. Bozor necha so'radi? Bozor. Hozir oldim. Yashib 77 oldim.
бародора 7700 ҳози харид аст. 8500 савдо мондагиа бо арзон мешавад. 7700 харид аст. ай пешам тамошо кунед. Қай фасон барои бастан беҳтарин. Ай бачам савдо шид бародоро. Шам қай калонтар ай. Миёна не калон не майда. Харотар барои бастан 5700 сомони савдо шид бародоро. Панҷ 700 иншолло моли калон мешидаги ай устуронош созай дароз почошам дароз харобтарай неки иншолло оянда дора 5700 савдо шид бародоро қай швед савдо шид 6800 сомони савдо шид бародоро 6800 қадш пастарай неки миёнш дароз пори чанд гирифтӣ? 36 савдо шид. Сивишашин ам состояние бука савдо шид бародоро килобаркаш ҷойбе 36 500 гуноҷини зоти савдо шид 5100 сом. Янгусай. Их шагне саваб. Бародаро мана хукай Карпат. 18000 муомила дора. Бозор килобаркаш 39 сомӣ кардааст. 39 сомони бозор кардааст, надодааст бародаро швой бес. Хукай фасона, фарбеги шамсузай. Ина бародаро хукай калони фарбе савдо шид. Мухарам яч нига када. Хай тоза ялтас мекунам. 16000 бет тарозу савдо шид бародаро. Чора биё будадам. 16000 бет тарозу. Онаи букам савдо шид бародаро. Ҳози барака шид. 15000 сомон бет тарозу. Букай калон стуғоношам калонай. Миён дароз. $15000 савдо шид. Онаи букай калонам савдо шид бародаро. 14000 сомон. 14000 харидааст бародаро. Саҳар 12:30 пурсидеста буд, ай 12 савдош сар шид чун. 14000 харидааст. бародаро дутта буқа савдо шидеста, буқое ки кунҷора хӯрдага миёна, калони бад не, майдаам нест. Фарбеги шам созаиш. Фарбетарша ва калонтарай зардушоз башам нишон метем. Ҳар душа якҷоя 20500 сом кардеста. Якумша ози. Ва дуюмшаи зард. 13 гуфта судага муомила дора. 10300 кардеста. 10250, 10300 кардеста. Ҳар як туша.
роли килош аниқ шава бо дар экран навишта мемонад вақти монтаж. бузи гӯштчапар савдо шид 1600 барои молкунӣ харидад як бародар 1600 савдо шид. яке буғузиш қисириш номаълум рафта бошам мумкин мега як моҳ якним моҳ бисёри бисёрш بازار 850 کرده سای خورد که من بگی اگه خریدار باشه نمره تلفن 850 бародор совлуқ барои гӯшт 100%. манай айнай акамда салома қабул кунӣ айнай ака 1200 мега 850 кадана барои молкунӣ намешане ки бародорон буқаи зод ё 8 моҳ ё 9 моҳ мега нархиш 11000 муомила дорад. бародор 11000 муомила дорад. буқа конкретно буқай фародашам биёншам даро истиғоношам ғавс свечи зард айники Şansım her şey.